ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо Насим TG. Дар навори имрӯза 8 мошинҳои фурӯшӣ бо нархи арзон ва дастрасро пешкаши шумо гардонем, ки 3 Opel Hatchback, 1 Opel Astra, BMW ва 2 дигар 00 ва дигарҳо. дастгириро фаромӯш намекунем. Касоне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад, чизе ки дар фурӯш дошта бошед, марҳамат, мо бепул реклама мекунем. Якумин мошини мо дар фурӯш BMW 3 серияст, ки соли бароришаш 2001, сӯзишвории бензин газ, мотор 2.5 литр, коробка передачаи механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 45 000 сомон ва соҳибаш мегӯяд тонировка ҳуҷҷат будшидагия ҷои охирша. Илтимос беҳуда занг назанед, срочно фурӯшидааст. марҳамат, номерҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо гузошта шудааст. Марҳамат, занг бизанед, пурсон шавед. маълумоти пурраро аз соҳибаш гиред. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрави мо. дуюмин мошини мо дар видеои имрӯза Opel Hatchback, соли бароришаш 1993, мотор 1.6 литр, коробка передачаи механик, сӯзишвории бензин газ дар ноҳияи Айнӣ қарор дорад. Нархаш бошад 27 000 сомон ва соҳибаш мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 1 сола, срочно сум дар кор, савдо дар пеши мошин мешавад. ва марҳамат, дӯстони азиз, номерҳои соҳибаш дар рӯи экран гузошта шудааст. маълумоти пурраро аз соҳибаш дастрас кунед. сеюмин мошини мо дар навори имрӯза ишам, дӯстони азиз, Opel Hatchback, соли бароришаш 1993, сӯзишвории бензин газ, мотор 1.6 литр, коробка передачаи механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 27 500 сомонӣ. марҳамат, маълумоти пурраро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва соҳибаш нависта шудааст, ки салом бародаро, ҳамаш 100%, гарантия ҳамаш 100, коробка передачаи механикай ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. марҳамат, тамошо кунед, маълумоти пурраро аз соҳибаш пурсон шавед. чорумин мошини мо дар навори имрӯза ВАЗ 2100, соли бароришаш 2001, сӯзишвории бензин газ, коробка передачаи механик, объем моториш 0.6 литр, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 8500 сомон. маълумоти пурраро шумо метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, касоне ки чӣ гуна мошин маъқултон бошад, дар комментарӣ нависед. дар навори оянда пешкаши шумо мегардонем. ва тамошои бофароғат. панҷумин мошини мо Opel Hatchback, соли бароришаш 1994, сӯзишвории бензин газ, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаи механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 27 500 сомон. соҳибаш мегӯяд, ки ходовой нав, баллон нав, чашкаҳо беварид, наручка краска мегӯяд, дигар ягон айб надорад. ва дӯстони азиз, номерҳои соҳибаш дар рӯи экран гузошта шудааст. марҳамат, маълумоти пурраро аз худашон гиред.
шашумин мошини мо Opel Caravan, яъне ки Opel Astra F. соли бароишаш 1996, коробка передачи механик, судишворӣ бензин газ, объём моториш 1,6 литр, нархаш бошад 25 000 сомон. маълумоти пурраро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. соҳибаш мегӯяд занг занед, бо муомила мекунем савдо дар назди мошин. марҳамат, номерҳояш дар рӯи экрани шумо гузошта шудааст. занг занед, маълумоти пурраша аз худашон пурсон шавед. ҳафтумин мошини мо дар навори имрӯза. ваз 2109, соли бароишаш 1993, объём моториш 0,6 литр, толка бензин қатъӣ меравад, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 8000 сомон. шодкаи ақибаш шикастагӣ буда. дӯстони азиз, марҳамат, маълумоти пурраро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ҳаштумин мошини мо последний мошин мебошад. охирон видеои мо ба анҷом мерасад. Nissan Maximan, соли бароишаш 1997, объём моториш 2 литр, коробка передачи механик, судишворӣ бензин газ, дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. нархаш бошад 17000 сомон. маълумоти пурраро метавонед аз соҳиби мошин пурсон шавед. касоне ки чӣ гуна мошинҳо дар кор бошад, марҳамат дар комментарӣ нависед. дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. дастгирии шумо пешрави мо. хайр, то видеоҳои оянда.